дар беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри нав ҷиҳати дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025 бо гармӣ таъмин намудани шӯъбаҳо системаи гармидиҳии бойлерӣ фаъолият мекунад, ки кори он тавассути қувваи барқ ба роҳ монда шудааст. ҷиҳати пурра таъмин намудани шӯъбаҳо бо барқ дар ҳолатҳои эҳтимолӣ 2 адад генератори барқдиҳандаи 150 ва 50 киловатта насб карда шудааст, ки ба таври худкор фаъолият мекунанд. дар баробари ин, барои таъмин намудани беморони бистаришуда бо хӯроки гарм миқдори зарурии маҳсулоти озуқаворӣ захира гардида, беморон дар як шабонарӯз як маротиба бо хӯроки гарми парҳезӣ таъмин карда мешаванд. тибқи нақшаи пешниҳодшуда имрӯз захираи маводҳои сӯзишворӣ аз ҷумла ангишт барои беморхонаи минтақавӣ ва сӯзишворӣ барои генераторҳои дизелӣ ба пуррагӣ таъмин гардида, шӯъбаҳо аз таъмири хуби косметикӣ бароварда шудааст. инчунин дар шӯъбаҳо, тамоми шӯъбаҳо он тирезаҳои чӯбине ки мавҷуд буд ба тирезаҳои пластикии замонавӣ иваз карда шуд. ҳамзамон шӯъбаҳо бо системаи гармидиҳии бойлерӣ таъмин мебошанд, аз ҷумла шӯъбаи бемории сироятӣ, шӯъбаи бемории занона, шӯъбаи ҷарроҳии таваллудхона бо ҳамин система таъмини гармӣ ба пуррагӣ фароҳам оварда шудааст. айни замон беморхонаи марказии ноҳияи шаҳри нав дорои 201 кати беморӣ буда аз 15 шӯъба ва бахшҳои ёрирасон иборат аст. бо дастгирии ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ва соҳибкорону шарикони рушд, шӯъбаҳои ҷарроҳӣ, кӯдакона, навзодон, таваллудхона ва шӯъбаи бемориҳои сироятӣ таъмиру тармим гардида, барои фаъолияти босамари табибон бо таҷҳизоти муосири тиббӣ таъмин карда шудаанд. дар муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳияи шаҳри нав барои дар сатҳи зарурӣ ба роҳ мондани хизматрасониҳои роҳу нақлиёт дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2024-2025, инчунин барои таъмин намудани ҳаракати мунтазами нақлиёт дар рӯзҳои сарду сербориш ба миқдори 500 метри кубӣ омехтаи қуму намаки техникӣ омода карда шудааст. ҳамзамон техникаҳои роҳдорӣ аз таъмир бароварда шуда, ҷиҳати фаъолияти онҳо 1500 литр сӯзишвории дизелӣ захира гардидааст. айни ҳол дар муассисаи давлатии нигоҳдории роҳҳои автомобилгарди ноҳия 25 нафар кормандон фаъолият намуда, барои зимистонгузаронии онҳо 8 метри кубӣ ҳезум ва 3 тонна ангишт захира карда шудааст.